ассалому алайкум подписчикони азизу гироми қадр, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷастен. Хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Подписчикони азиз, касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунанд. Касоне ки канали моро дастгирӣ менаганд, тамошо мекунанд, дастгиришон давом метиҳанд. Як таи лайка дареғ надоранд баҳри наворҳои мо баҳри шумо, шуморам баҳри наворҳои мо дастгиритона фаромӯш накунед. Лайка ҳатман бизанед. Ирӯз дар навори навбатӣ мо ду сарғанаҷини биғз якум гусалашона бародарони азиз якумзо. Ҳарчанд молот ба дараҷоиш аҳлан аҳлишонда гап нест. Чочпари хубам доранд. Рақами номери як мо анами карпачаи бародарони азиз 6 моҳа боло биғзай мумкин 7 моҳа рамша гусалаш калон даста мезанад. Синаашам хишру кашол шудаги ай пас пеш синаша фурвардаги подписчикони азиз. Моло ҳар душонам ҳоли дандони гусалагӣ доранд, дандоношон партифтагӣ нестанд. Подписчикони азиз, моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар. Рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо имо ватсап ҳаст. Телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. Любое время, любой соат занг бизанед, харидорӣ кунед. Подписчикони азиз, касоне ки ба шаҳри Бухтар қарибанд, метавонанд ки биёянд дар хона айпеши молоро бибинанд, баъд харидорӣ кунанд. подписчикони азиз, фикр ақидотон дар комментария бинависед. Сухана хубша бигӯем бародарони азиз. ҳар ди молоро хуш аҳамият битед, баъд харидорӣ кунед. рақами як мо анами карпачаи масъала аҳлиша нишон метиҳед, мегзарем бародарони азиз. подписчикони азиз, хуш аҳамият битед. чӣ хел чочпараки хуб дорад. иншоалло ки масъалаи аҳлишам бениҳоят аҳла. ягон камрӣ надорад. синаша хуш тамошо. чочакош дам кардан. ина бародарони новшам ҳастай. хешту синаша тамошо кунед. масъалаи аҳлишна бе павза бе ягон чи ай қафош тамошо кунед. подписчикони азиз, мола синашам ҳуй кардагиай. ина хуш тамошо кунед. подписчикони азиз, чӣ хел синаки фасон дорад. иншоалло ки масъалаи аҳлиш ҳамаш хубай. дандон партифтагӣ неста бародарони азиз. боз ҳам як бор такрор шуд, дандонош гусалагише ҳардаш. моло дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд, тоқатоқарам фурӯхта мешаванд. подписчикони азиз, хушу тамошо кунед. анам рақами номери димоҳай ғанаҷин хидиш сиёҳай ҳамаш хулосаки сиёҳай. мола синашам сиёҳай. молаки аҳлай. бародарони азиз, ишам синаки хуб дорад. масъалаи аҳлиш бениҳоят аҳлай. подписчикони азиз, масъалаи аҳлиша бибинед. чӣ хел ҳамаи чӯчоша меқапӣ. шояд ман ягон ҷош ягон камбудӣ дида намешад дар моно. фақат мебари тарбия менӣ, парвариш мекунӣ. иншоалло ки зод мегӯяш. синашам бениҳоят аҳлай. ина новшам бибинед. подписчикони азиз, молои парастои гадик нестанд. агар ки хуб алосифатам бошанд, иншоалло ки пассифат нестанд. моло ҳарчанд молакҳои миёнаанд. як хоҷогири обод мекардагианд ки бародарони азиз, ин моло калон мешидагӣ молам ҳастанд. хеле моли почакалтаки чи неста. ҳарчанд молакҳои поча дарози хушрӯанд. иншоалло ки касерам ки гардан парданшонам хушрӯад. ина хушу ҳамият битие. объёми дарозишонам дарозай. тамошо кунед. подписчикони азиз, дастгиритона фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии кори мо. наворҳои мо баҳри шумоанд. морам баҳри шумо ҳамин моло дастрас мекунед, дар фурӯш мемонед. касоне ки харидоранд, занг бизананд, харидорӣ кунанд. подписчикони азиз, боз ҳам такрор шава, фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. комментария қатъи менависед, ин қамешава, ӯ қамешава, не ки ҷавоб наметиҳем бародарони азиз. барои ҳамун фақат харидор занг бизанад. телефони дастӣ кор мекунад 24 соата. ватсапмон кор мекунад, имомон кор мекунад. ина хушу аҳамият битем молора. 4 кунҷа мола ина буруш 4 кунҷа мола синаки хубам фурӯвардаги. бародарони азиз, ҳамин мол 6 моҳа боло 7 моҳа бемалол ҳастак. аввалаш парвардигорум, не ки мо ҳамин чизе ки ҳаст ҳамонро мегем. 7 моҳа гуфта харидем. 7 моҳа гуфта харидем. агар 7 моҳа шуд, иншоалло ки 6 моҳа болояк, не ки аввалаш парвардигор синаша бехат хушрӯ фурӯвардаги. барои ки мол дар 6 моҳагӣ иш сина намерад. иншоалло ки 7 моҳа бемалол мебирояд. ишам дихтир проверка кардаги бародарони азиз. 5 моҳагиша буктаги 6 моҳагиш даромадаги. гусалаш даст дамезанад. ай берон даст дамезанад. гусала иш калон даст дамезанад. подписчикони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. фикр ақидотона бинависед. мегзарем ба масъалаи нархи навои моло. анами рақами яги мо 15000 сомон муомила дорад, дастафка дорад. рақами дуи мо бародарони азиз 14500 муомила дорад, дастафка дорад. дар як ҷоягирам муомилаи нағз мешавад бародарони азиз. дар моло фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, чизе ки ҳаст мо барои шумо пешкаш кардем. фикр ақидотона бинависед. иншоалло ки молоро нархош нархи дастрасай. муомила доранд, дастафкаш аз ҳисоби канали мо ройгон мешавад бародарони азиз. касе ки харидор занг бизанад, харидорӣ кунад. подписчикони азиз, дар охир навор мегӯям ки бародарони азизи
گیرامی ما که در غربی مثلا به امید یک بریدن نان برای رزق روزی فرزندانشان رفتگیان، خداوند برای کارشان بتیا برکت در کسب کار و حیات و زندگی رزق روزیشان نصیب گردونه. خداوند همون رزق روزیشان زیاده گردونه، برکت در حیات رزق فرزندانشان نصیب گردونه. برادران که در ما را دستگیری میکنن در تاجیکستان و در وطن عزیزمون، اینا هم همینجا که باشن، همیار هم رنگ دیگر و برادران برای جستجوی رزق فرزندان کار و فعالیت میکنن. پروردگار ایناش هم برای کار سربلندی خانوادگی نصیب گردونه. تا نوارهای آینده، خدا حافظ.